ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони ютуб канали мо Насим Теҷи. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми хонағар, ҳама каса хуб ҳастен? Худованд нигаҳбонтон бошад. Дӯстони азиз, дар навори имрӯза хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Хуҷанд, аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Бохтар яъне ки Қурғонтепа ва аз шаҳри Кӯлоб ба навор гирифтем барои шумо пешкаш мекунем. Касоне ки хонаҳои фурӯшӣ ягон техника, мошин, хона, замин доштагӣ бошед, бо реклама кунед ки фурӯхтанд, марҳамат дар WhatsApp 911 32 43 ва 44 суратҳоша қатъи маълумотҳои пураш ё ки видео қадарроӣ кунед, реклама карда дӯстони азиз, иншоалло ки фурӯхта медиҳем. Дастгирии моро фаромӯш накунед дӯстони азиз. Касоне ки Telegram доштагӣ бошед, дар Telegram канали мо ҳатман бидорем подписатсия кунед. Силкаи Telegram дар таги комментария мондаганд, ҳама каса бидорем дӯстон подписатсия кунед. Ба ҳаматон тамошои бо фароғатро хоҳон ҳастем. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳу Мансур, яъне ки хонаи заминӣ ҳастай 4 дар хона иборат буда ва дар 4 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нархи хона биродари азиз 740 000 сомониш мега. рақамҳо барои тамос 988 04 61 68. дӯстони азиз, марҳамат ба ҳамин рақам метавонед муроҷиат кунед ва одамое ки мегӯянд хонаҳотон қимат акай Насим Теҷи, мисол дӯстони азиз, морам камтарак бифаҳмем барои хотире ки ин хонаҳо аз мо нестанд. биродари азиз, мо ҳамин қадар ҳаракат мекунем хонаҳои арзона ба навор бигирем, не ки мисол ҳамин хеле хонаҳоро барои мо мепартонем, мо рекламаш мекунем. дӯстони азиз, зинда бошед дар ҳамаи калом барои одамоне ки моро мефаҳманд ва қадар мекунанд меҳнатҳои моро. лайкҳоро бизанед ва хотири меҳнатҳои мо ҳатман дар канал подписатсия кунед. ва дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафҳои кӯчаи Меҳробод. аз 4 дар хона иборат буда, яъне ки хонаи барак ҳастай ва дар 3 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нархша 285 000 сомониш мега. ина марҳамат дӯстони азиз, касоне ки дар комментария менависед ки акай Насим Теҷи илтимос аз Душанбе ба навор бигир хонаи арзон, 4 дар хона ҳастай 3 сотиқ замин бо нархи 285 та фурӯхта мешавад. дар рақамҳои экрано метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. хона дуэтажа ҳастай, тарафҳои 14 микрорайон. 6 дар хона иборат буда ва масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай. гирду атрофаш маҳкам шикатуркадагӣ ҳастай, даротреза часпондагӣ нестай. нархша 355 000 сомониш мега. рақамҳо барои тамос 926 80 37 00. қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо дӯстон муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, касоне ки дар комментария менависед ки акай Насим Теҷи илтимос аз шаҳри Бохтар хонаи арзон ба навор бигир, ина марҳамат. дар шаҳри Бохтар ноҳияи Кушонёнда қарор дорад ҷамоати Исмоили Сомонӣ. 3 дар хона ҳастед дӯстони азиз ва масоҳати заминаш 2 сотиқ заминай. нархи хонара срочна фурӯшия гуфтагӣ, нархша 160 000 сомониш мега. рақамҳо барои тамос 071 72 52 52. қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумот муфассалтарашон аз худашон дастрас кунед. раҳмати калом барои дастгиритон. дӯстони азиз, панҷумин эълони мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастай ки қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. гуфтагие ки деҳаи Сангпар, деҳоти Баҳористон, қарибии мактаб ва духтурхона. документҳош ҳамаш 100% ҳаст, яъне ки ҳуҷҷат дорад. харадори аниқ бошӣ гуфтагие, биё марҳамат бибин, боз иншоалло ки арзон мешавад. 4 дар хона ҳастай, дар 6 сотиқ замин ҷойгир шудааст. дӯстони азиз, нархша 170 000 сомон мега. рақамҳо барои тамос 983 33 22 17. қадим метавонед ба ҳамин рақам муроҷиат кунед.
шашумин эълонамон дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, яъне ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Хоруғда қарор дорад. Хона 4 дар хона буда ва дар 2 сотиқ замин ҷойгир шудааст. Оби свет ҳастай, кухни ошхона дорад. Нархи хона бародари азиз 350 000 сомониш мега. Боз иншоалло ки арзон мешавад. рақамҳо барои тамос 909 91 90 89 қад метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ҳатман ба хотири меҳнатои мо яктаи лайк бозем ва дар канал подписатсия кунед, чунки дастгирии шумо пешрави канали мо мебошад. ва дар комментария агар ки мисол ҳамин наврҳои хонаҳо маъқултон шуда бошад, дар комментария калимаи беҳтарин бинависед. Зиндаву сарбаланд бошед. бисёре аз подписчикон гуфтагӯянд ки акани Насимнурӣ Тӯчипов фақат аз шаҳри Душанбе ва яъне ки аз Кӯлоб, хулоса аз шаҳри Хуҷанд ба навор намегирӣ. Ина марҳамат дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастед дар шаҳри Хуҷанд, тарафҳои Чашма 3. хона аз 4 дар хона иборат буда ва дар 6 сотиқ замин ҷойгир шудааст. марҳамат дӯстони азиз, хона ремонтҳои хуб кардагиай. нарша 441 000 сомониш мега. боз иншоалло ки муомилаи хуб дорад. рақамҳо барои тамос 93 737 05 55 қад метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, инаи рақамҳои ватсаи мо ҳастанд. касоне ки мо хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед барои реклама кардани ёки фурӯхтан ёки мошин, хона, замин, хулоса любое чиз доред, дар ватсаи мо 911 32 43 44 сураттоша ёки видеоша қатъи маълумотҳои пурраш рӯй кунед, реклама карда фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Зарафшонда қарор дорад. гуфтагӯянд ки хона 4 дар хона буда, подвал дорад, кухни, банияи дарунӣ дорад. 10 сотиқ заминда ҷойгир шудааст. нарша 350 000 сомониш мега. яъне ки гуфтагӯянд дӯстон ки аз шаҳр мо 3 километр дур мебошем. нарша 350 000 сомон мега. рақамҳо барои тамос 93 537 56 56 метавонед ман рақам муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, дар ноҳияи Кушониён, деҳаи Навҷавонда қарор дорад. ҳавлӣ иборат аз 2 хона, 1 та хонаи 2 ошина иборат буда ва 3 та ҳуҷра ва 1 ошина гараҷи нотамом дорад ва 1 то хонаи 1 ошина иборат аз 2 хона, 2 ҳуҷра дорад гуфтага, 1 та долон дорад. масоҳати умумӣ 25 сотиқ мебошад. дӯстони азиз, 25 сотиқ замини корам, 15 сотиқ ҳамагӣ ҳастай. ҳуҷратош ҳамаш 100% ҳаста. метавонед дар рақамҳои экрана муроҷиат кунед. нарша 500 000 сомониш мега. яъне ки обши бигӯем дӯстони азиз ки 5 дар хона ҳастай, 25 сотиқ заминай. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафҳои маҳаллаи 8 гуфтагӯянд. дӯстони азиз, хона бо семинблок бардоштагӣ ҳастай, 4 дар хона ва дар 4 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нархи хонара 450 000 сомониш мега. дӯстони азиз, гирду атрофи хона маҳкам дарвоза часпондагӣ ҳастай, оби свет ҳастай, яъне ки дар даруни маҳалла ҳастай, дар даруни қишлоқ ҳастай ки мисол одамои хуб зиндагӣ мекунанд. нарша 450 000 сомон мега. рақамҳо барои тамос 918 73 71 76 қади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 11-ҳамин эълонамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи 5 Осиёб, ҷойи ободиай гуфтагӯяй. 3 дар хона бо калидораш, ҳамом дар даруни хона,
падкафел тайёр кардагиай оғили 12 метра дорад бо каҳдонаш. ҷой барои дарвоза мондан удобниай. Аз ду тараф роҳи мошингузар, камтар роҳ то роҳи калона мошин ва роҳи оҳангард ҳастай гуфтага дӯстони азиз. Хулас се дар хона ҳастай, 7 сотиқ замин, нархша 220 000 сомониш мега. оби худанӣ ҳастай, оби свет ҳастай, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. марҳамат метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқашон аз худашон дастрас кунед. дӯстони азизи эълони навбатиён боз як то дигар ҳастай хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. ҷамоати зарбдор гуфтага, яъне ки ҷамоати зарбдор 4 дар хона ҳастай ва дар 8 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нархи хонара 220 000 сомониш мега. Боз гуфтага ки муомилаи хуб дорад. ина марҳамат бо диққат тамошо кунед ки мисол гирду атрофи хона полни маҳкам кардагиай. нарша гуфтем дӯстон 220 000 сомонӣ мега. иншоалло ки боз камтарагида савдо дорад. дарвозаи нав часпондагӣ хона коробка мебошад. рақамҳо барои тамос 988 82 96 96 қадам метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азизи эълони навбатиямон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гулдара. хонаи беҳтарин евро ремонт кардагӣ 5 сотиқ замин, 4 дар хона, кухни, анҷомхона, ҳезумхона, ҳавзи 10 тонага дорад. дарахтҳои мевадиҳанда дорад гуфтагай. аз роҳи калон 150 метр дур мебошад. хулас гуфтагай дӯстони азиз ки автобусҳои 3 4 41 33 ва ғайраҳо мегузарад. адрес гуфтагай тарафҳои сементзавода қарор дорад. маҳаллаи Гулдара, сеюм кӯча, 4 дар хона, 5 сотиқ заминай. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 580 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 907 55 907 85 55 33 қадам метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз фикротонро яъне ки дар комментария оиди нарху наво бинависед ки мисол арзона қимата чӣ хел ҳаст нет гуфта ҳатман дар комментария фикротона бинависен. раҳмати калом барои дастгиритон. дӯстони азиз ин охирин хонаи фурӯшӣ ҳастай дар навори имрӯза қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки ноҳияша бо ҳамроҳи деҳаш навистагӣ нестай. касоне ки маъқултон шида боша метавонед муроҷиат кунед. 6 дар хона ҳастай ва дар 4 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нархи хонара 375 000 сомониш мега. рақамҳо барои тамос 907 71 12 64 қадам метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз раҳмати калом барои дастгиритон, барои лайк кундан ва барои подписатсия кардантон. зиндаву сарбаланд бошед. аз куҷое ки хона ё ки замин дар кунон бошад бинависед, ҳаракат мекунем, кофта ёфта пешниҳоди шумо мегардонем. хоб дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ бошед.